ҳамагӣ 8 рӯз пас финали бозӣ 2 та BMW X7 ё хона дар сентри Душанбе, 5 таи дига BMW FC, 1 таи тида мая BMW GC бепул. Ай комментария падарка мекунам. Ҳама авлода ҷамъ ки бидроян комментария шапак кунад. Дар канали ман лайк задан фоидай. Наврӯз муборак амада. Ё X7 нархиш 1.5 миллион сомон арзиш дорад. Ё хона дар сентри Душанбе, задури хона 50,000 сомон дар тилло. BMW X7 2020 дар бозӣ ҳастед. Ҳозир занг биза хона, бигӯ оча хона қабул мекунӣ ё мошин. Метавонӣ ту чени 8 рӯза фикр такунӣ ки ту соҳиби чӣ чизо мешавӣ. Тара 8 рӯз пас дар қишлоқтон акаҷон мекунад. 8 рӯз пас биё обрӯ бар. Сари як комментария 1 рубл, сари миллион комментария миллион рубл. Бидроен дар телеграм канал подписатсия кунед ки рӯйхати билетотон биромагай. Ито 10 та мошин ай телеграм шумо да падарка меша. Кадом нафаре ки ҳозир медроя 1200 сомон да билет мегира, ҷош дая телефон падаркаш меша. Бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Билето гарени камай успеҳ ки фақат бидро билет бигир. Ҳамин ҳозир бидро шеватса чек та партон ном танаи сабр ки 4 соат ждад ки ту чен 4 соата билетет мера. Ҳамагӣ 8 рӯз пас финали бозӣ 2 та BMW X7 ё хона дар сентри Душанбе, 5 таи дига BMW FC. Та ҳамагӣ 8 рӯз дорӣ. Метавонӣ ту чени 8 рӯза фикр такунӣ ки ту соҳиби чӣ чизо мешавӣ. Мардум, Наврӯз муборак амада. Нигоҳ кунед ки имрӯз 22 март. 8 рӯз пас ту соҳиби 8 рӯз пас ту соҳиби BMW X7 мешавӣ. 8 рӯз пас ту соҳиби BMW FC мешавӣ. 8 рӯз пас 1 таи тида мая BMW GC бепул. Ай комментария падарка мекунам. Анами BMW GC ки мебинед бепул 1 таи тида ай комментария падарка мешавад. Брат нигоҳ плюс 992 972 18 14 14 плюс 992 972 18 14 14. И анам WhatsApp ҳаст ки тира 8 рӯз пас соҳиби анами BMW X7 мекунам. И анаму WhatsApp ҳаст ки тира 8 рӯз пас ба обрӯ мекунад. И анам WhatsApp ҳаст ки тира 8 рӯз пас дар қишлоқтон акаҷон мекунад. Иззата ҳурмат та боло мекунад. Нигоҳ брат, ҳамагӣ 55 сомон то ҳозир парто. 8 рӯз пас биё BMW X7 бар. 8 рӯз пас биё BMW FC бар. 8 рӯз пас биё обрӯ бар. Ана ки фарқияти 55 сомон ай X7 дидести ки 55 сомон тира имрӯз соҳиби чӣ чизо мекунад. Анам 55 сомоне ки тоз мерекунад хе я сигарет мегирӣ. Анам 55 сомоне ки ту мере ҳозир я такси да мешинӣ мерекун. Анаму 55 сомон метавонад соҳиби анами BMW кунад. То ҳоли ҳам калата кор нафармондаи. Бидро калата кор фармон. Ай пӯшт чӣ тамошо мекунӣ? Аю тамошо кардан фоида нест. Не ки дар канали ман лайк задан фоидай. Фаҳмидӣ? Туғоӣ бароям қабидро лайкора биза ки 8 рӯз пас я тетида я BMW GC бепул падаркай. Ровно 8 рӯз пас финали бозӣ анами X7 1.5 миллион сомона. Анами X7 2022 ё X7 ё хона дар сентри Душанбе. Ана ки фарқият табиу 8 рӯза ту чӣ қабул мекунӣ. Ҳозир бара хулоса таброр. Ҳозир бара пеш падари модарат я бор гап закатиш ки кадомиша қабул мекунанд. Ҳозир занг биза хона, бигӯ оча хона қабул мекунӣ ё мошин. فهمیدی؟ 8 روز پس تو میدونی صاحبی چی چیزو میشه. خدا نگهبانت 8 روز پس همه شما را من در پراموی افیرش دارم. راونه 8 روز پس فینالی بازی 2 تا BMW X7 یا خانه در سنتر دوشنبه 5 تا دیگه BMW FC یا BMW GC پروستا تگ کامنتاریا پدرکای ما شما در تلگرام 10 تا ماشین پدرکا میکنم. بدروین در تلگرام کانال پادپسات کنید که روی خط بلیطاتون برومگی ایتو 10 تا ماشین ای تلگرام شما در پدرکا میشه. 8 روز پس فینالی بازی انم BMW X7 نه BMW FC BMW GC یعنی که 2 تا BMW X7 یا خانه در سنتر دوشنبه 5 تا دیگه BMW FC بفارت انم BMW X7 2022 بگی یا خانه در سنتر دوشنبه بگی BMW X7 2020 در بازی است. شهرهای نردانومی همه جانم اوسپید که فقط بدرو بلیت بگی بچه خاطر که بلیت تو گرنی کمای بعدن التماس صبر کن. صبر که بلیتو تو مدتی 4 ساعت میروه. همین حاضر بدرو شربت چک تا پارتون نون تنهایی صبر که 4 ساعت جدت که چند 4 ساعت بلیت میره. بچه خاطر که واتساپ گرن اس ام اس بسورای.
WhatsApp гарин SMS бисорай сабр ки билетат мера. Илтимос бидроин дар Telegram канал баъдан подписаться кунед ки рӯйхати билетотон бромага. Шаҳронар нигоҳ кун. Шоҳҷоизат та BMW X7 ё хона дар центри Душанбе 5 таи дигар ҳам хели BMW FC я BMW GC просто барои комментария падаркай. Барои ки ягон одамизод тавозира мондаги нест. Нархи билет 55 сомон. Ты ба 55 сомон нигоҳ ки соҳиби чӣ чизо мешавӣ. Худо нигаҳбонот успеет ки фақат бидро билет беги сабр кун. Кадом нафаре ки ҳозир медроя 1200 сомон да билет мегира, ҷош да телефон падаркаш меша, бо ҳам қабилетош да дури барабан бозӣ мекунад. Ҳозир ҷиҳан тарое ки биёяд телефонша қабул кунад. Худо нигаҳбон.